вақте ки ин филмро мо мебинем, баъзан ман худам ки тақрибан 20 сол собиқаи кории журналистӣ дорам, як андоза нороҳат аз он шудам ки бибинед аз ҷониби ана ҳамин ҳизб дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ зиёда аз 70 нафар журналист куштаву нопадид шуданд. рӯйхатошо ин рӯйхатое ки масалан дақиқ аст, чӣ қадар метавонем мо номҳои зиёдеро шояд сабт ҳам накарда бошем. аз ҷумла аз худи вилояти хатлон ҳам мо журналистони бисёр ва бисёр забардасте доштем ки дақиқ шудааст имрӯз мақомоти тафтишотӣ дақиқ кардан, санҷидан ки кори дасти ҳамин ҳизби наҳзат аст. аз он ҷумла ёди онҳоеро ки ҳоло зикр мекунам гиромӣ бод, журналистоне мисли Олимҷон Ёрасенов, Тураҷон Қобилов, Шарофиддин Қосимов, Пиримқул Сатторӣ, Шарифамо Кишварова, Эмилия Падабед, Зикрулло Валиев, Саидҷалол Фахриддинов, Зуҳуриддин Суярӣ, Абдухолиқ Содиқов, Абдурашид Ҳомидов, Ҳомидҷон Ҳакимов ва чандин нафари дигарро гирифтан мумкин аст ки дар солҳои ҷанги таҳмилӣ онҳо аз ҷониби ҳизби наҳзат ба қатл расиданд ва то имрӯз масалан ҷасади бисёре аз инҳо то ҳанӯз пайдо нашудааст.